сада дар саргаҳи ҷашнҳои миллӣ қарор дошта, он пеш аз ҳама аз омадани наврӯз мужда расонида, кишоварзонро аз оғози омодагӣ ба кишту кор, яъне тайёрӣ ба баҳор хабар медиҳад. ҷашнҳои аҷдодии миллати кӯҳантамаддуни тоҷик ба монанди саддаву наврӯз, тиргону меҳргон бозтоби пайванди инсону табиат, оинҳои вобаста ба корҳои кишоварзӣ, инчунин ҳунармандӣ буда беҳтарин ғояи инсонӣ, моҳият ва муҳтавои онҳо мебошанд. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни сада намоишгоҳ ташкил карда шуд. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорати маориф ва илм, роҳбарият ва омӯзгорону донишҷӯён иштирок карданд. аз ҷониби донишҷӯёну омӯзгорон намоиши намунаи маҳсулоти кишоварзӣ, тухми навъҳои ниҳолҳои гуногун ташкил карда шуд, ки назеҳиёи дубораи ҷашни аҷдодӣ, яъне сада шаҳодат медод. дар ҷашни сада аслан ин омодагӣ аҳли деҳқон, мардуми кишоварзон омодагӣ ба кишти кори баҳорӣ аст. барои ҳамин дар ҷашни сада тасмим гирифтанд ки то саршавии ҷашни наврӯз мардуми деҳқон омодагӣ ба кишти кор дошта бошанд. бояд гуфт ки иртиботи ҷашни сада ба наврӯз, ки дар фосилаи 50 шабу 50 рӯз қабл аз наврӯз ҷашн гирифта мешавад, ба табиат марбут буда тайёрӣ ба фасли баҳору гармо аст. ҷашнҳои бостонии халқи тоҷик, садаву наврӯз, тиргону меҳргон ба 4 фасли сол рос омада, гиромидошти унсурҳои муайяни табиат дар маркази ҳар яке аз онҳо қарор дорад. сипас роҳбарияти донишгоҳи миллии тоҷикистон зимни баромад таъкид дошт, ки дар замони истиқлоли давлатӣ бо таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон анъанаҳои фарҳангӣ ва ҷашнҳои миллии мардуми тоҷик ба монанди садаву наврӯз, тиргону меҳргон дар шаклу муҳтавои наву замонавӣ эҳё гардида, имрӯзҳо бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешаванд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист, ки бо талошу заҳматҳои ояндабинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 6 декабр зимни иҷлосияи 18-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ҷашни сада ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид гардид, ки ин мояи ифтихори миллати тоҷик аст. дар баробари ташаббусҳои наҷиби асосгузори сулҳу ваҳдати милли, пешвои муаззам миллат, президенти кишвар эҳё кардани ҷашнҳо, ҷашни сада, ҷашни наврӯз, ҷашни меҳргон ва дигар ҷашнҳо, ин яке аз ташаббусҳои наҷиб ба ҳисоб меравад ва ҳамин аст, ки дар тӯли якчанд соли ахир ин ҷашни сада шукӯҳу шаҳомати дигареро боз гирифт ва ин ҷашнро ҳамагон мардум бо сарҷамӣ пешвоз мегиранд. инчунин ҷашни сада дар қатори дигар арзишҳои миллӣ барои баландбардоштани ҳуввияти худшиносии миллии қишрҳои ҷомеа, хоса насли ҷавони кишвар нақши муҳим дошта, ба василаи он анъанаву суннатҳои ниёгон аз қаъри асрҳо то имрӯз побарҷо аст ва муаррифгари таъриху фарҳанги оламшумули миллати тамаддунофарамон дар арсаи ҷаҳон хоҳад буд. ҷашни сада ҳамчун рамзи хуррамию ободӣ, тандурустиву шодкомӣ ва дуркунандаи зиштиву нопокӣ аҳамияти баланди иҷтимоӣ ва фарҳангӣ дорад. фаро расидани ҷашни сада кишоварзонро водор месозад, ки омодагиро ба фасли баҳор оғоз намуда, ҷӯю заҳбурҳоро тоза карда, ниҳолҳои мевадору ороишӣ шинонанд ва тухмии серҳосилро интихоб намоянд.